айни ҳол дар вилояти Хатлон сар шидагӣ аст. Мисол мегирем, агар дар Федератсияи Русия вақте ки шаҳрванди Тоҷикистон сафар мекунад, дар як сол 3-4 маротиба ҳамин гуна рейдҳо ташкил шидагӣ аст. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Бародарони азизу меҳрубон, видеоро та охирша тамошо кунед, ахбороти нав ва ҷавоб ба саволҳои шумо. Тамошобинони азизу гироми қадр, дар ҳамиҷа видеои конкурсам мемонам, аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам ки видеоро тамошо кунед ва ҳатман билет харидана фаромӯш накунед. Ина 5 та телефонтон ҳарди мошино ҷо шудааст. И 5 та телефона одамои соҳиб мешаванд ки дар видеои якумгии конкурс медроянд комментария мекунанд. Нафарое ки мехоҳанд ай конкурси ма билет бихаранд, нархи як дона билет 99 рубл аст. Номерои WhatsApp ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номерои WhatsApp картаи Сбербанк ҳастаст. Карта ба номи Мунис меброяд. Сумта да карта парто да ҳамин WhatsApp чек тарои ки тамом. Шанси бурд кардани та зиёд мешава агар ки билети бисёр бихарӣ. Ногуфта намона, 3-4 рӯза да як сюрприз чай дига дар ҳамин конкурсай баъд мегумтон. Одамое ки билети бисёр мехаранд, барои 3 нафари ҳамвома як сюрприз дорам. Ҳамагӣ 40 дона приз мондагием дар конкурс. Конкурси майдай, нархи билет арзонай, количествои билетам бениҳоят камай. ҳама каса бидоен билет бихарен, муваффақият шумода. Дар вилояти Хатлон муҳоҷирони ғайриқонуниро муайян мекунанд. Мақсад аз гузарондани амалиёт, санҷиши тартиби риояи будубоши шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Чӣ хеле ки медонед, дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам рейдҳои нелегал ташкил кардагианд. Барои будубоши шаҳрвандони хориҷиро муайян кардан. Ба ҳамаи шумо гуфта метавонам ки аллакай чандин нафари шумо дида будед, тақрибан 1 моҳ ё 2 моҳ пеш, махсус дар аэропорти шаҳри Душанбе ва махсус дар чандин корхонаҳои дигар рейдҳо оиди регистратсия кардани шаҳрвандони хориҷӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон буд, ки видеоҳош публично биромада буд, худтон дида будед. Ва инчунин гуфта мешавад ки айни ҳол дар вилояти Хатлон сар шидагӣ аст. Дар вилояти Хатлон амалиёти нелегал 2023 оғоз шуд. Хабар медиҳад раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон. Ба иттилооти манбаъ, амалиёт бо ҷалби қувва ва ҳайати шахсии сохторҳои масъулини раёсатҳои вазорати корҳои дохилӣ, Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва хадамоти муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар вилояти Хатлон гузаронида мешавад. Гуфта мешавад ки амалиёти мазкур дар 2 марҳила аз 19 то 25 июни соли 2023 бо номи Nelegal Traffic ва аз 2 то 8 октябри соли 2023 номи Nelegal Cordon гузаронида мешавад. Мақсад аз баргузории амалиёт санҷиши тартиби риояи будубоши шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд мебошад. ва ҳамчунин ҳадаф ошкор намудани шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки бераводид бе қайди шиноснома дар мақомоти корҳои дохилӣ бе иҷозат барои кор ва шиносномаҳои беэътибор дар Тоҷикистон будубош ва фаъолияти меҳнатӣ доранд иборат мебошад. Дар баробари ин муҳим хонда шудааст ки шаҳрвандони хориҷӣ талаботи қонуну қоидаҳои давлати қабулкунандаро риоя кунанд, чун ҳар як кишвар барои қабул, сабт, назорат ва ба ҳисобгирӣ раванди фаъолияти меҳнатии шаҳрвандони хориҷӣ тартибу низоми худро дорад. Ба ҳар яки шумо ман доим мегӯм ки ҳар яки шумо дар куҷое ки қарор доред, қонун ва уҳдадориҳои ӯ кишвара риоя кунед ва инчунин ҷумҳурии Тоҷикистон низ қонун ва уҳдадориҳои худша дорад ки шаҳрвандони хориҷӣ ин қонуну қоидаҳоро бояд риоя кунанд. Мисол мегирем, агар дар Федератсияи Русия вақте ки шаҳрванди Тоҷикистон сафар мекунад, кору фаъолият мекунад, патент мегирад ва регистратсия мекунад. Инчунин дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҳамин хел мебошад. Вақте ки шаҳрванди хориҷӣ вориди ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад, агар ки кору фаъолият карданӣ бошад, бояд иҷозатномаи кор бигирад. Вале агар кору фаъолият карданӣ ки набошад, просто барои ягон кор омадагӣ бошад, мисол 1 рӯза ё 2 рӯза ё 10 рӯза омадагӣ бошад, зиёда аз 7 шабона рӯз вақте ки дар Тоҷикистон қарор мегирад, бояд регистратсия карда бошад. Ёдрас
Ҳавас мешавем ки чунин рейдҳо ҳамасола ба хотири пешгирии муҳоҷирати ғайриқонунӣ дар кишвар гузаронида мешавад. Дар як сол 3-4 маротиба ҳамин гуна рейдҳо ташкил шудагӣ аст. Тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Дар ҳаминҷо ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳем. Нафарҳое ки дар Москва ё Московский област қарор дорен, агар бихоҳем ба границаи Қазоқистон сафар кунен, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинен, дар ҳамин рақамҳо занг бизанен, бо нархи арзон шуморо ба границаи Қазоқистон мебарад. Аҳмадов Саид нависондааст. Саломат боши ҷураҷон. Худо нигаҳбонат боша. Ҳамин хабарҳоро тез расон. Савол ҳамин. Тоҷикистон таможни союза медроя. Оиди ба таможни союз ромадани ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозиражда ягон информатсияи нав нест бародар. Як каси дигар нависондааст. Салому алейкум. Дар зиндагит баракат. Ростае ки одами ду кӯдакдора ба хизмат мебаранд ва ба кӯдаконаш ҳар моҳ як миқдор пул медиҳанд. Бале, ин чиз пешниҳод шудагиае. Ма барои чӣ дар ин мавзӯъҳо видео накардаистам? Ба хотире ки ба маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол пешниҳод шудагиае ки дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон оиди хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ тағйиротҳо ворид шавад. Дар ҳоле ки анҳамин тағйиротҳо ворид карда мешаванд, чӣ навгониҳое ки мешавад, худо хоҳад баъд ҳамаша ба шумо пешниҳод мекунам. Клеш нависонда. Ассалому алейкум, ака, илтимос ба саволам ҷавоб диҳен. Чандин бор нависестам, ҷавоб наметиҳен. Салом, агар вайни билет аз Россия бошад, дар Тоҷикистон мебаранд дар хизмат. Раҳмати калом пешакӣ. Вақте ки двойной гражданство дорӣ, агар дар Россия хизмат карда бошӣ, дар Тоҷикистон аз хизмат озод ҳастӣ. Амрулло нависонда. Ассалому алейкум, акаҷон, финали бозира монден ё ин ки не? Билетҳои чӣ қариб тамом шуданд, мегуфтия мира. Ба дастгирии шумо худо розӣ бошад, дар рӯзҳои наздик финала аниқ мекунем. Бозии арзон сар додем, бозии 99 рубла сар додем ки ҳамаи шуморо барои билет харидан зуртон бирасад. Ба ҳамин хотир бародарҷонои азизу меҳрубони ман, ҳама каса бидроен аз видеои конкурс тамошо карда билет бихарен. Як каси дигар нависонда. Ассалому алейкум, акаи Сорбон. Бе пересикати граница ягон завод дар ами Россия документ кунад, агар фалшивӣ мекада боша ё не, мақсад мешавад бе пересикат документ кунад. Пешакӣ раҳмат. Дар ҳолате ки шумо трудовой договор бо ягон завод, бо ягон ширкат мекунен, вақте ки ҳуҷҷатҳои шуморо ана ҳамон ширкат ба уҳда мегирад, дар ҳолате ки фалшивирам бошанд, дар иҷа шумо гунаҳгор намешавед. Ана ҳамон ширкат ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Агар дар ҳолате ки трудовой договор надошта бошед, ин корҳо ба амал биёянд, магар ягон фоида надорад шумода. Меҳроб нависонда. Ассалому алейкум, ака, ҳамин қонуни авф чӣ шид? Имзо шид ё ин ки не? қонуни авфи муҳоҷирон ҳамин хел ҳозиражда хаб будама ягон хабари нав нест, бародари азиз. Як каси дигар нависонда. Ассалому алейкум, ака, ман документҳома гум кардам. Паспорт навастановид кардам. Граница равам, ягон проблема намешавад. Агар документҳои ту мисол дар база бошану патенти ту оригинал буди, ту пули патента супоридаиста будӣ, дар ин ҳолат не, ягон мушкилӣ намешавад, бародари азиз. Сафаров 15 нависонда. Дар бораи қонуни нав, дар бораи хизмат гап занака. Дар бораи қонуни нав ва тағйиротҳо дар аввали видео гуфтам, бародари азиз. Як каси дигар нависонда. Ассалому алейкум, ман 17 солаям, метавонам ай граница бигзарам, бо обратно Россия биём. Вақте ки 18 сола шидагӣ нести, ту бевоситаи давернис ҳақ ва ҳуқуқ надорӣ барои ин кирдора кардан. Як каси дигар нависонда. Салом, акаи Сорбон, ростае меган ҷавонони 18 то 28 сола то хизмати ҳарбиро адо накунанд, аз Тоҷикистон баромадан наметавонанд. ҳоло он ки 28 сола ба хизмат даъват кардан намешавад, ин гапат хатое. Ва дуюмин ин ки ягон ҷода ихели қонун нест ва ягон ҷода ихели гап гуфта шидагӣ нест, бародари азиз. ҳар чизере ки паҳн мекунен, бисёри нафарат хитон аз забони хитон ҳамихе гапа мегирен, овоза мекунен, паҳн мекунен. қонунгузорӣ барои даъваткунӣ ба хизмат вақт, рӯз, моҳ муайян кардагӣ, ҳамун вақтҳоро даъват мекунанд ҷавонҳоро. Тамом. Як каси дигар нависондаи ака, дарс чӣ шуд? Курси пулкоркунӣ аз интернет, худо розӣ боша, охири моҳ да сар мешавад. Нафарое ки номнавис кардагиен, интизор бошед. Як каси дигар нависондаи пули ваини билета супорӣ. То навбат омадана ба меқапан, ака. Агар ки навбат набоша, пули тира ҳеҷ кас иҷозат наметиҳад ки пардохт кунӣ. ҳоло он ки агар ки навбат расиди тира номнавис кардан, дигар тира ҳеҷ кас даъват намекунад. Ва вақте ки ту пула пардохт кардӣ, аллакай ба част сафарбар мешавӣ. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.